Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. салом тамошобинон ва дӯстдорони варзиш. нашри навбатии барномаи футболро пешниҳоди шумо мекунем. барои моро дастгирӣ кардан дар ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед. раҳмат, рафтем. Перишич официально бозингари Бавария шуд. шартномаи иҷораи яксолаи бозингар ба Бавария ки дар давоми шартнома ҳамчунин пункти ҳуқуқи харидории бозингарро доро мебошад, ба чемпионҳои Бундеслига тақрибан 8 миллион евро арзиш кард. имина ба ҳамин махинатсия мюнхениҳо 2 сол ҳамеса истифода бурда буданд. харидории дигаре ки Бавария мехоҳад кунад, ин нападаёши Ювентус Манджукич мебошад, ки собиқ бозингари Бавария ба ҳисоб меравад. аввал ПСЖ-ра барои Неймар зора доштанд, аҳози ПСЖ Реала зора дорад. ПСЖ ба эвази Неймар Лука Модрича ва Винисиуса ай Реал талаб кард, ки президенти Реал Флорентино Перес фикр накарда отказ кард. ба гуфти испаниҳо Винисиус ояндаи Реал ва пешбарандаи дастаи худ мешавад. агар ба дигар шартҳои пешниҳод кардаи Реал ПСЖ розӣ нашавад, гузаштани Неймар ба Реал номумкин аст. дигар харидори Неймар Барселона ба эвази Неймар ба ПСЖ Каутиньо, Рахитич плюс 100 миллиони дигарро пешниҳод кард, ки ПСЖ то ҳозир розигӣ надодааст. ҳамаи ин кам буд, ки бо Иван Рахитич тарк кардани дастаро отказ дорад. ПСЖ дар навбати худ Неймара ай ҳама машқҳои даставӣ маҳрум карда, аз мағозаҳои худ ҳамаи чизҳои ба Неймар алоқамандӣ доштара ай фурӯш гирифт. Икарди барои Ювентус рафтан ай гузариши худ ба Рома отказ кард, ки дар ин ҳолат Рома ҳам ай фурӯши Джеко ба Интер фикрша алиш кард. Локомотиви Москва дар кофтани тренери навай ва сармоягузорони Локомотив дар ҷойи сёмин танҳо 4 тренери сазоворро мебинанд, ки онҳо Арсен Венгер, Жозе Мауриньо, Зинедин Зидан ва Юрген Клоп мебошад. аз тренерҳои номбаршуда чӣ хеле медонем дуташ бекор нестанд ва шояд ки ба наздикиҳо Локомотиви Москваро яке аз тренерҳои номдори футболи ҷаҳонӣ сардорӣ кунад. ба ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба охир мерасад. то барномаҳои оянда барои моро дастгирӣ кардан дар ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед. ташаккур барои диққат. хайр то барномаҳои оянда. барои розыгрышаи мошина кардан мо да 20 спонсор дар кораи ва кадоме ки мехоҳад спонсор шава ба рақамҳои зерин мо да бинависа ва мо мефаҳмонемш ки чӣ хел ӯ метавонад спонсори мо бишава. Mazda 3 а якта подписчик мешава ва спонсор соҳиби як қопча подписчик. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.